ё ки оиди сафар кардан ба Федератсияи Русия. Документон 100%. ягон ҷойҳое ки мо сафар мекунем, мисол мо оиди қонуну уҳдадориҳои муҳоҷирон дар Европара. Салом ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали UriSTJ. Тамошобинони азизу гироми қадр, ҳар нафаре ки дастгирӣ мекард мора ва то ҳозира дастгирӣ мекуна, аввалан ба ҳамаи шумо як чиза гуфтанем ва баъдан мавзӯи асосира шурӯъ мекунем. Дар ҳамин комментария як номери WhatsApp закрепит кардагиай. ҳамунҷа бидроен дар ҳамун WhatsApp просто салом бинависонен, як дастгирӣ хуб мешавад. касе ки подписчикае мақсад ай вақташ мора дастгирӣ мекард. хоб мавзӯи асосии имрӯзара шурӯъ мекунем. оиди вазъият дар Федератсияи Русия фурудгоҳода ё ки оиди сафар кардан ба Федератсияи Русия. як информатсияи нави дигар аз ҷониби Вазорати меҳнат ва муҳоҷирати шуғли аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон биромад дар мавзӯе ки барои шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба Россия сафар карданд. қаблан ба ҳама маълум буд ки рӯзи 27 апрел вазири корҳои хориҷии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба шаҳрвандои тоҷик хотиррасон карда гуфта буд ки аз Русия бидуни зарурат сафар кардан айни ҳол худдорӣ кунед. ва айни ҳол Вазорати меҳнат ва муҳоҷирати Ҷумҳурии Тоҷикистон низ як бори дигар таъкид карда ба шаҳрвандои тоҷик гуфт ки аз Россия рафтан айни ҳол худдорӣ кунед. яъне гуфта мешавад ки дар фурудгоҳи шаҳри Душанбе, дар фурудгоҳи шаҳри Хуҷанд ва Бохтар аз ҷониби Вазорати меҳнат ва муҳоҷират корҳои фаҳмондадиҳӣ ташкил шудагиай барои нафарҳое ки мехоҳанд ба Федератсияи Русия сафар кунанд ё нафарҳое ки ба фурудгоҳ мераванду чипта хариданӣ мешаванд аз ҷониби коркунои Вазорати меҳнат корҳои фаҳмондадиҳӣ барои шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон ташкил шудагиай ва мегӯянд ки як замон аз рафтан худдорӣ кунанд. ва худтон медонед ки дар Русия айни ҳол чӣ хел вазъият аст барои муҳоҷирони корие ки дар уҷа кору фаъолият мекунанд ё ба нияти кору фаъолият сафар мекунанд. мисол баъзе аз шаҳрвандои тоҷике ҳастанд ки вақте ки ба Россия сафар мекунанд озодона мегзаранд мераванд, ҳамун саволҳои иловагишон метиҳанд, вале боз баъзе аз рейсҳое ҳастанд ки вақте дар фурудгоҳҳои Россия ҳозир мешаванд шаҳрвандои тоҷик пурсупос бисёртар мешавад. мисол задержанишон мекунанд, якчанд соат тафтишошон мекунанд, баъдан ҷавобшон метиҳанд. ба ҳамин хотир мо хостем ки ин информатсияи Вазорати меҳнат ҳам ба маълумоти шумо бирасонем. акнун саволҳои шуморо мехонем ва ҷавоб мегардонем. агар бихоҳем шумо фаҳмидан аз Россия запрет доред ё ин ки не, дар рақамҳои рӯи экран дар WhatsApp бинависонед, проверкаи запрет мекунад. як кас нависондаи савол омада ҷавоб те илтимос. Регистратсия моҳи июн 11 число тамом мешавад. кайма граница берафтанам дар кор ки бо будром. Документон 100%. регистратсияи шумо агар ки тамом шава 11 июнда, шумо метавонед ки регистратсияи худтона продлит кунед, бародари азиз. вақте ки агар бихоҳем граница бигзарем барои аз нав кардани патентонам ки буд шудеста бошад, мисол ҳамин 2 рӯз 3 рӯз пеш аз буд шудани ҳуҷҷатҳо мерен граница перескад мекунем ба фоидаи худтона. мо як видео кардем, як чизи дигара қайд кунем ва дар ӯ видео мо як ҷои рӯз меҳмонӣ рафтему камтар ба навор гирифтем, мисол хӯрокҳои хонагию тоҷикии миллира сиёмка карда дар канали худмон партохтем ва гуфтем ки мардум агар бихоҳанд ҳамхели видеоҳоро мекунем кам-кам. дар комментарияҳо бигем хеле мардум нависондаистанд ки мо ҳамхели видеоҳоро пешкаш кунем. иншааллоҳ худованд розӣ ки бошад. ягон ҷойҳое ки мо сафар мекунем, мисол имконияти ба наворгирӣ боша, агар аз иҷа пас ҳамихели наворҳо дар канал мекунем, мепартоем ки шуморо видеоҳо дилгир накунанд, яъне ки разнобразия дар канал ворид мекунем. як кас нависондаи салом акаҷон, мара як чашмум 30% мебинад, якташ 90, мара ба хизмати ҳарбӣ мебаранд. агар шумо ҳуҷҷати тасдиқкунанда аз духтур дошта бошен, аз даъват ба хизмат озод мешен. як кас нависондае ки студентский билетҳошонда гарантия наметиҳанд. дар Россия касое ки студентский билет тайёр мекунанд, мисол чанд рӯз пеш ман худмам як нафара реклама карда будам ва ман доим дар рекламаҳо мамихе мегӯям ки шумо аввал ӯ одама бибинед, корша баҳо битиҳед, баъд аз паси ҳуҷҷатсупорӣ бошед. мақсад ҳар одамизод ақл дора, бояд ақлша хуб истифода бубарад. як каси дигар нависондае ки ҳаблава кай тамом мешавад.
даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ 27 май ба анҷом мерасад. Як кас нависонда: ассалому алайкум ака, ҳамин патенти ман ахири моҳ тамом мешавад. Ман метавонам бо граница барам биём патент биспорам, мешавад? Бале бародари азиз, вақте ки шумо патенти дуруст доред ва патенти шумо аннулирова шидагӣ набошад, агар ягон вақт ҳуҷҷатҳо ки 100% бошанд, шумо озодона граница мегзаред, бо меоед патент меспорем. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, оиди гирифтани ҳуҷҷати ронандагӣ ягон видео мекардӣ, чӣ хел кунем? Дар Федератсияи Русия агар дар назар дошта бошед тибқи тағйиротҳо ва қонунҳои нав, мо видео карда будем ки чӣ хел праваи расистӣ мегирӣ. Дар ҳамин канал ягон 10 рӯз пеш бигем видео партофта будем ва иншааллоҳ ки бо ягон видеои алоҳида мекунем, агар не боз як бори дигар мефаҳмонем ба шумо. Як каси дигар нависондаи: салом брат, яка писар бошӣ хизмат мебарам? Не, нафаре ки як фарзанд мебошад аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастад. хоб, тамошобинони азизу гироми қадр, навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. Агар ягон саволи иловагӣ дошта бошед, метавонед ки саволҳои худтона дар комментария бинависонед. То видеоҳои оянда, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.